ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Ман ҳозир як чандта чиз дар бораи худам барои шумо мегӯям, ки ба ман худам тааллуқ дорад. Ман худам номи мавзӯъ ин гуна аст: чаро манро ҷиянҳоям ва хешонам эҳтиром намекунанду ё ин ки бад дида душманӣ мекунанд? Номи мавзӯъ ҳамин гуна аст. Якумаш ин ки ман мусалмони ҳақиқӣ мебошам. Алҳамдулиллаҳ. Ман дар рӯи инсон дуюмаш гап мезанам. Дар рӯи инсон, пушти инсонро гап намезанам. Маро ба ғайр аз волидайнам ҳеҷ каси дигар ва ҳеҷ гоҳ бо пуррагӣ нафаҳмидааст. Бародаронам доим ба ман мегуфтанд, ки ту аз кӯдакият зираку доно будӣ, калон ки шудам мегӯянд, ки ту худат медонӣ, Фирӯзахон, ки чӣ кор бояд кунӣ. Ба мо маслиҳат ягон ҷо метиҳем ва ҷойда маслиҳат наметиҳем бародаронам, ки худат медонӣ, хоҳарякаш, ту бисёр духтари доно ҳастӣ. Робитаи ман бо Худованд мустаҳкам аст. Рақами дигар, Юсуфро низ бародаронаш дар чоп афтоданам. Ханес манам мумкин ягон хислати Юсуф алайҳиссалом дорам, ки маро ин гуна бо ман рафтор мекунанд. Хоб, барои он ки ман тифли нобиға мебошам. Нобиға медонӣ, на? Гени. Бале. Барои он ки волидайни ман маро дар хурдиям чӣ кардагиянд? Барои он ки ман тифли барои он ки волидайнамро ман дар пирияшон дар ҳамроҳиашон будам ва дар дами маргашон бо ҳамроҳиашон будам ва васиятҳояшонро гӯш карда барои ҳамаи бародарон, хоҳарам, апам аз ҳар дуяшон дуоишон гирифтагиам. Дуои кунем гуфтагиям падару модарам, ки фарзандонатон ризо бошанд ва оби замзам дар ҳалқи ҳар дуяшон чакондагиам дар хона доштем ва калимаҳоро гуфта падару модарам аз дунё гузаштанд. Ва модарамро худам васият кард, ки худат бишӯ кафан, худам модарамро шӯ кафан кардам ва супоридам ба одамҳо. Падарамро не ки худам вай кардам, васиятҳояшо гирифта, манаҳошо баста, падарам соати 1 рӯз аз дунё гузашт. Ва ба бародарам хабар додам, омада падарамро бурданд, мисол ки вай кардам, ӯ тарафшо коршо хушум буд карданд. Хоб, онҳо ин корро наметавонистанд кунанд. Барои ки бародарам соати 1 рӯз падарам мегузашт, бародарам дар кор буд. Барам натонистам кунам. Ҳамхастае? Хоб, барои ҳамин ино бахилӣ мекунанд. Мара аму як хешам гуфта буд, хеши наздикӣ, чӣ коре ки мекунӣ ба ҳеҷ кас нагӯ, ки хусусан ба апаву хоҳари худ нагӯ, ки ҳамоно бахилӣ мекунанд. Қадар бахилӣ ҳасад мебаранд, ки ҳамаи кора Фирӯза успед мекунад, отовочамро соҳиб шид, сари хушномаша соҳиб шид, шавҳарша соҳиб шид, кӯдакша ина худаш бепадар калон кадестай, ина хел бо омадаи хел бадӣ бахилӣ мекунанд. Тасаввур кунед, ки маро Худованд дар чунин зан офаридааст, ки дар ман ғайрат, ҷасур, маро зан офаридааст, лекин дар ман ғайрати ҷасуре додагия, ки пайрави пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам кардагия ва аз дини ислом берун ҳеҷ гоҳ иншоалло ки набояд кунам. Ман ҳеҷ гоҳ ба касе ҳасад набурдам, бахилӣ накардам ва ҳеҷ гоҳ касеро тӯҳмату бӯҳтон накардам. Худатон мебинед, ки ман калимаи дашном доданам наметавонам, барое ки дини ислом ба ман иҷозат намедиҳад. Хоб, чунки ман аз кӯдакиям варақро нағалта нависагиём. Чунки ман аз кӯдакиям бо падару модар бо меҳру муҳаббат калон шудам ва бо худотарсӣ. Ва ин хештаворои ман ба ғайр аз айбҷӯию, масхаракунию, муттаҳамкунӣ дигар коре надоранд. Ҷиянам она маро муттаҳам кардааст, ки ман туро прописка кардам 3 сол бе пул. Оли сумдоршам иншоалло гуфт раматиёчан, пул қати мезанам, дар пулта метиҳем. Қадар маро муттаҳам накунед, ки ман прописка кардам. Пропискатон брорем, бе пропискаи шумо ҳам қадар сол ҳаётон гузашт, умрм гузашт капир мусоидо. Ман ҳеҷ вақт хама беҳуда намегузаронам. Ина ман дар хона шидагиам, дидеса либосҳои хонагӣ қати, барои шумо маълумот додеста. Ман беҳуда вақта намегузарам, чунки барои ҳар як дақиқаву сония вақт дар пеши Худованд ҷавоб хоҳам дод. Хоб, чунки ман бо пуррагӣ дар ислом зиндагӣ мекунам ва хона, шавҳар, мошин, прописка ягон чиз дар ватан надорам. Шавҳар дар ҳеҷ ки надорам дар ҳозирам. Прописка дар Россия алҳамдулилла то моҳи июля дорем иншоалло. Лекин хурсандам аз он ки ман мусалмон ҳастам ва пайрави пайғамбари муҳаммад ҳастам. Ана ин қадар маро хурсанд мекунад. Анақа маро дастгирӣ мекунад, ки ман мусалмон. Хушбахтии ман ин дар ислом зинда кардан аст. Хушбахтии ман ин мусалмон будан аст. Боқӣ мондаш таваккал ба Аллоҳ таоло зиндагӣ мекунем. Поделиться, лайк ва подписаться фаромӯш накунед. Миннат дорам аз шумо якҷаҳон.